ҳукумати тоҷикистон ба мардуми қазоқистон барои рафи оқибатҳои офати табиӣ беш аз 6 вагон ёриҳои башарӣ фиристод корвонҳо бо ёриҳои башарии тоҷикистон рӯзи 19 апрели соли 2024 аз шаҳри душанбе тарихи қатора дар паҷо вагони боркаш ва з шаҳри хуҷанд тавассути 1 вагону се мошини боркаш ба самти ҷумҳурии қазоқистон дар ҳузури намояндагони мавсъули тоҷикистон ва қазоқистон ба роҳ баромаданд ёриҳои тоҷикистон ба мардуми қазоқистон аз хӯрокворӣ обу нӯшокӣ маҳсулоти сохтмонӣ ва болупӯши хонаҳо иборат буда дар маҷмӯъ беш аз с500 тоннаро ташкил медиҳад бар асари селу боришоти шадид дар панҷ вилояти қазоқистон чафтд хонаи истиқоматӣ вайрон шуда ба иқтисоди ин кишвар зарари зиёд расид дар умум ба далели уфатҳои табиӣ беш аз с00 нафар аз сокинони қазоқистон аз ҷумла беш аз 3800 кӯдак кӯчонда шудаанд наздики 7500 нафаре ки хонаҳояшон зери об монд то ҳол дар маконҳои муваққат ба сар мебаранд қазоқистон як кишваре аз нафту газ ва маданиҳои табиӣ бойтарин ва аз лиҳози масоат ва ҳаҷми иқтисодаш бузургтарин дар осиёи марказӣ ба шумор меравад حجم مجموع محصولات داخلی قزاقستان سالانه 261 میلیارد دلار را تشکیل می‌دهد که این نسبت به نزدیک 11 میلیارد دلار حجم مجموع محصولات داخلی تاجیکستان قریب 24 مرتبه زیادتر است اما در این روزهای سخت به کمک کشور توانای چون قزاقستان رسیدن کشوری کوچک چون تاجیکستان را باز هم بزرگ و ارزشمندتر نشون می‌دهد